Ин чӣ рӯз аст, ин ки Фирдавсии Тӯс пеши чашму дар хаёл оғозу анҷоми ман аст. Ин чӣ рӯз аст аз саҳаргаҳ, ин ки Рахшу Рустаме гомзан дар арсаи пиндору илҳоми ман аст. Гиру дори пилтан дар саҳнаҳои корзор шиҳаи Рахш асту кӯполеву гурзу ҷавшан аст. Аз дили садсолаҳо ояд нидои изтироб, марзу бумро суннати аввал дифоъ аз душман аст. Миллате осуда асту зери чархи тундрав, посбонаш урдуи ҷонбози лашкарбишкан аст. Зарби теғи ҷонситону меҳри сарбози ватан такягоҳи халқи хеш асту адуро мадфан аст. Эй муборак, дӯстон, ин ид имрӯзи саид, ҷашни артиши ҷавони Тоҷикистони ман аст. Низом Абдуҷалил.